Тоҳир Зуҳро. Биёин, авқот ҳозир мебардорам. Ҳозир миём. Аки фарочон кай давида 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 омадан, а? Ку, омадан. Гӯш кадан гапта. Гапат гузашт. Омадан. Ку, ина наёмадан. Барои ки тура ота ҳисоб намекунад, тура ҳурмат намекунад. Ту худам хеле эрка гади кӯдакора. Анам хел биши баъд файлут карда. Гапат да попуши худа намегзара. Инам хеле мешава. Ҳурмат намекунанд. Ман кира гуфтастам инҷа биёед. Назан шон, назан. Чӣ ба ҳамёнтатона асабӣ мекунед? Охи гап шаб гӯш кунед. Наза кӯдакома, наза, наза. Як гулаки гӯҳи паданалати шайтон, ту ахлакира чӣ корш менӣ? Ту паданалат сарта хам ки я подсобник шая чиза кашф гиб ё. Эй, ту маро нашинохтӣ, каратина басед набуд. Не, синои, коча зада гирехти, ақаран духтур набурдӣ, мара терпил нагуфтӣ, аҷои ҳодиса гирехтӣ, муфати савол тафсида ҷавоб надодӣ, поездон накашидатон мара гунагон мегӣ. Бобо накашо, бобо накашо. Охи дар хонаи ман фақат ба сникерс мегарданд. Сникерс нагу, аллам мехоҳӣ, на худам габо харид. Брат, ман дорам сникерс, ду бора чӣ мекунем, сникш айтай, керсш айтай. Бародаро, мо диби навбатии хумона сардем. Дар гиби навбатии мо як талаби ҷонона, як қуча гӯшбирона, се мирғи балабола, чор тупи футбола, як гӯшпанди бараи фаруқи кунгарида, як донагоҳи плесе, пашми куни зебеса, 120 шағола, панҷ блогери пиздабола, як се-чорта айфона, як ҳалаи ҳайвона, ним халтаноз ҳайёбон. Чӣ Даина, 15 ровно цель. Чӣ? 10 кам як. Ба бачаҳо мега ки ота шумо моро зан намете, охи пада наладия тайни хали аждаҳоро меёри дар хона мемонӣ, бовар ки дигар худу дар ҷои кор мере хурдани гардани мурғоиро меги чикри таракай канда хурдесе. Оли эстбес накунам дуа қати батал макалаш мехӯрад. Ана мегӯянд ту фақат ба як либос видео мекунӣ, ту дигар либос надорӣ. Ман либос бисёр дорам, яке дар магазина. Алло. Салом алейкум, Медахон. Ман бухгалтери корхона. Шумо чӣ ба қадер мара занг задестен? Мара шавҳарам ревнивый ай. Хай, узр, узр. Зана ким ки оси? Дугонам, иди карго. Пурсидосян. Кадом карго бо? Амир карго. Помните, товар заказали? Тезда овардан. Кани ябо трубки ман ман ба те ябо. Алло. Алло, ассалом. Ассалому алайкум. Узр, узр, я не я шӯх кардим, а? Тамом, тамом. Хуб, хуб. Номери кӣ бошад? Ассалому алайкум, духтари нағз. Ман шӯи Умеда. Алло, ассалом. Шумо дурустме? Имшаб зе кортон ҳай ҳардумо як буромда чағ занем буд, прогулка кунем буд. Занак, ким ки гап доси? Ҳеҷ кас кати не, дугонам ки? Кани абу теш телефона? Ки ту? Алло? Ассалом. Усу бестен? Салом. Шумо дар бораи корти Тинькофф маълумот доред? Агар не, пас мо бароятон маълумот медиҳем. Интиқол додан то 20 000 маблағи русӣ дар як моҳ бефоиз. Интиқоли маблағ аз кортҳои дигар ба корти Тинькофф бефоиз. Кортро мо ба ҷои истиқомататон ройгон бурда мерасонем ва ҳамчунин ҳамроҳаш як ҳамён тӯҳфа мекунем. Интихоби мо корти Тинькофф. Барои дархост намудани корти Тинькофф ба рақамҳои дар рӯи экран буда ва ё тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. Шаҳмиёяде. Зану талакал, зану. Брат, бой духтар худ траим на бай образ кайф мекунад. Зели духтар ман хаднатуй дорам. А ты кто такой? Я Йормат. Какой Йормат? Йормат 500 тысяч. Не узнал, что ли? Узнал. Йормат ино дида. Гуфтам ки дар зуромот бувад, нагуфтам ки дам ба дам бувад. Она табугу матра. Рӯзҳои шанбе бозор рӯзи пивахӯрӣ аст. Ҳатман пива бихӯрӣ, ба саломатии ту бисёр фоида дорад. Яъне гурдаҳо ту соза мекунад. Аслан ин тавшид бибинам ба ки нағам ҳай. Ман ҳамчун як домла мегум туда. Субҳ бахайр, ҳуҷайраҳо. Ва